Ассаламу алейкум ва раҳматуллоҳи баракату. Бародарон ва хоҳарони мусалмон, Аллоҳ аз ҳамаи шумо розӣ бошад. Айн бародар маъдуд савол рости мада доданияй. Ман ҳозир дар рӯ рафтесам, хакамтар мошина кадисем. Дар чӣ масъала бародар савол додани видеои моро диди омаде суҳбат кардесем. Мо гуфтем ман мехоҳам ки дар публични пурсумтра мардума бифаҳмонем. Ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату. Бародар дабулай ами кампири Марьям гуфтанитам. Дар бораи кампири Майрам бисёр гуфтани гап занака дабурай вай. Мақсад нигоҳ кунед, бародарони мусалмон, шумо ҳақхӯра менависем. Ман барои ёрдами шумо мехоҳам ки ёрдам кунам шуморо. Ман дар кор нестам. Мара мисол ин чизо мада неприятная ки як модари мусалмон дар рӯи экран бурорум. Аммо ӯ гуфтага ки ман 23 моҳи дигар қарзи мардума меканам. Бародарони мусалмон ҳалол бихӯрен. Ба як пасре дига пайдо шудага бародарон дар бораи ӯра факт ва далел биё баъд видео мекунам. Майрам гӯш куда. Ман ба хотири Аллоҳ гуфтам видео намекунам. Меки амирз бародаро занг задан, бо гуфтанд ки ака пули моро додагӣ не солиям. Мисол мақсад ту гуфти 23 моҳи дига меки бояд ту ягон вая бити вая пулдор нестан ки мақсад ягон вая худчона ҳал куна. Шаҳодатномаи мардума ва паспорт мекунам гуфта суми мардума гирифта права мекунам. Бисёр одаморо фиреб кардага беҳад бисёр одам бояд гуноҳош бисёр вая. Мо гулубако намедам қамегам ки ам қарзи ки ядусе одам аквай кардагӣ одамо рушод омадагиан гап задаги ҳамора бутем. Мо дигар одамо да кор надорем. Бародар дар бораи вай бисёр чизон рости ман да ту гуфтам ки ман намехоҳам бо публични гап занам. Бародар хак ту гуфти як бор гап публични гап зан, ман гап задам. Сама хиёл мекард ки ягон кас мисол ура як бародари дигара мега ҳамун гуфтага гуфтаги нест. Я бародар дигар қатши омада ямҷа мега ҳамун гуфтага гап ёдага ки пат не охи нест. хта бисёр вақтҳои пешам гуфтагам Майрам бисёр ҳаромхӯри сахти бад кардаги фарзандот гӯшуд намекунанд. Фарзандои аму Майрам гӯш кунда аз Аллоҳ бутарсен, ёрдамаш ки қарзои модарта биканен, барвақтар битен. фаҳмиден? Фарзандош мара видеои мара мебинед шумо. барои ҳамин хотир ман гуфтаниҳои бисёр дорам ки публични гап намезанам. Майрам бояд қатъи шумо во мехӯрдед, дар ин масъала гап мезадед. Аллоҳ нигаҳбонтон боша. Дар паноҳи Аллоҳ боша бародаро. Гарин сёмка мекардад сагара. Бо гавзаи шавист. Хоб